از صنایع Азамат ҳастам, донишҷӯи соли чорум донишгоҳи давлатии Бухтар ба номи Насири Хусрав. Банда соли сеюм аст ки дар озмуни ҷумҳуриявии фурӯғиши дунёи китоб аст ширкат меварзам ва имсол дар соли 2024 дар номинатсияи адабиёти муосири тоҷик соҳиби ҷойи дуюм гардидам. Дар даври ниҳоӣ соҳиби ҷойи дуюм гардидам. Ман аз тибқи низомномаи адабиёти муосир аз осори насрӣ 25 роман, 37 повест, 50 ҳикоя, 20 очерк, 7 ёддошт, 7 новелла, 10 драма ва пьеса, аз осори назмӣ 104 ғазал, 130 рубоӣ ва дубайтӣ, 108 байт дигар навъҳои шеърӣ ва 180 байт достон аз бар намудам. ифтихор аз он дорам ки дар даври ниҳоии озмун соҳиби ҷой гардидам. ифтихор аз он дорам ки сарпарасти ин озмун роҳбари ҳукуматамон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Банда изҳори миннатдорӣ менамоям бобати ташкили чунин озмуни бонуфуз ки инқилоби китобхониро дар ҷумҳурии Тоҷикистон бедор кард ва мо ҷавонону хурдсолон ва дигар қишри ҷомеа рӯ ба китобхонӣ овардаанд. раванди озмун бениҳоят дар сатҳи хуб қарор дошт. Ҳар як давр ҳакамонҳо таъин мешуданд ва саволҳои ҳакамонҳо низ ба мо фаҳмо буданд. Бо як рӯҳияи қавӣ ба озмун ширкат меварзем ва айни ҳол ки дар даври ниҳоӣ соҳиби ҷойи дуюм гардидам, як эҳсоси фарахбахшие маро фаро гирифтааст. ҳакамонҳо мувофиқи ҳамон рӯйхате ки мо пешниҳод карда будем саволҳоро ба мо ироа мекарданд ва мо низ ҳамон саволҳоеро ки медонистем ҷавоб мегардондем. аз осори назмӣ ҳам ки ҳамон мувофиқи низомнома чизҳои азбар кардаамро пешниҳод карда будам. ғазалҳо мепурсиданд, рубоиҳо мепурсиданд. дар умум як чизи ба ҳама фаҳмо буд, яъне саволҳои аъзои ҳакамон ба ҳама фаҳмо буд ва бо мо муносибати хуб доштанд. дар озмун дӯстамон Сироҷиддинов Афзалшо ки дар соли 2021 соҳиби ҷойи дуюм гардида буданд ва ман он касро дида рӯҳия гирифтам ва кӯшиш кардам дар иштирокчии озмун бошам ва билохира дар соли сеюм бо дастгирии омӯзгорон, дӯстон, китобдорон ва волидон, бо дастгирии ҳамин нафарон тавонистам ки дар соли сеюм ғолиби озмун гардам.